Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, имрӯз мо аэропорт Жуковский омадем. Ягон масъалаи хеле муҳим аст. Барои ҳамин хотир мехоҳам ба шумо равшан кунам. Бо диққат то охир тамошо кунед ки барои ҳама дахл дорад. Масъала ин аст ки бисёри бачаҳо фикр мекунанд ки ҳамин билетфурӯшҳо аз як билет то 3000 4000 рубле кор мекунанд ва вақте мефаҳманд ки дар ягон ҷо нархи билет арзон аст, 2000 ки 1500 фарқ мекунад, ҳама каса ягон кас самниватса накарда талпавой ҳамин як кас билет мехаранд ки охирда ҳамаша фиреб мекунанд. ҳамин рӯз дар ватсапи ҳамин рӯз як се рӯз пеш шикоят шуд дар ватсапи Муборизҷон, кас Муборизам қатъи монай. Вақте ки мо омадем 30-40 нафар як кас билет харидиянд, билети дуруғакӣ. Оли шикояти кардагира ман дар ҷо мемонам, шумо тамошо мекунед. Лекин гап дар сари ҳамин ки барои чӣ як кас ҳам подозрение намекунад ки наход ки билете ки дар дигар ҷо 13000 12000 ин мардак 5000 ки 7000 фурӯхта исташа. Акоз ная дурӯзода билет аз ин тараф рафтан арзон шуд, як 7000 шуд, 8000 ҳар хел шуд. Баъзеашон оилавӣ бечора омада дар инҷо квартирашон супоридагӣ, инҷо зани кӯдакти омадагӣ, билет дар дани нест. Каштан аку рав у кӯдакоти куҷо хов меранд. Як азобе ки гуфта намешавад. 30-40 нафар представить мекунед, их ҳаромхӯро ҳастанд. Як организация у дигар ҳама дар як ҷо кор мекардиянд. Фаҳмиданд ки нархи билет арзон, иш да иш гап зада, дигар 30 кас 40 кас қариб ҳамин як кас билет харидиянд, билети арзон гуфта. ҳозир ҳамаша чор када партофтааст. Рақамҳои ҳамон билетфурӯш ҳаст, мо маъюри рақамаш ва ёфта наметавонем. Ҳамон гап гуфта ки рӯзи чандум аэропорт Жуковский мероем, ҳамонҷо мепарем. Чекошон ҳамеша аэропорт Жуковский ягон гап нест. ҳама сӯхтагӣ билетҳошон одамоиш ҳастанд, квартирашон аз давлат кардагиянд, қати зани гудакшон дар берун мондагиянд. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, ман гуфтам дар шумо алоқа дорам барои ҳам билет ака. Фаридун буд, Фаруқут ватсапшда партош. Гап зака. дӯстон азиз, дӯст медорам вақте корам бо результат бошад. Чанд муддат пеш ман дар анамин ҷо истода як видео карда будам. аз ҳамин рӯз ман худам инамин миноксид ва инамин шӯткаи масажкунакашро истифода мебарам. Чӣ хеле ки мебинед, ҳоло ришҳои ман кам ҳаст, пас аз баронданаш боз видео карда нишон медиҳам. Чӣ хеле дидед, як миноксидро ман гирифтам. ҳамон шаб рӯз баъзе сафарҳо зиёд доштем. Ман дар як ҳафта як бор, баъзан дар 2 ҳафта як бор ва вақтҳои охир тақрибан як 15 ё 17 рӯз падрият ҳар рӯз кардам ки не чӣ хеле мебинед, ин пас аз якто истифода кардани миноксидил. Чӣ хеле дар видео дед тамоман риш набуд, инам хеле буромад. ҳоло бошад нав дуюм миноксидилро сар кардам. агар шумо мехоҳед ки риш бароред ё ки мӯи саратон рехтагӣ барои баровардан, метавонед ки аз ҳамин миноксидилҳо истифода баред. барои харидан ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. Ватсапшда партош. Гап зака. Ака, ҳамо нашоти билет занг задум. Акаҷон, ман дар ҷоя ҳастам, рости гап дар завод кор мекунам. Ягон калазар нест ака дар инҷа ки кор кунам. Мақсад ман дар билет дар кор ака. Билет ман нарх навоша партофтум, ман давози адресора точно агар желанид бошам мепартом, такси хати мехези мебиё. Истриский район. Медони где-то як 200 қариб 300 километри моя Сергей Посад. Хид Сергей Посад хидиштай. Ҳо ака, Сергей Посад, посёлок Скоропусковский акаҷон. Значит, Сергей Посад агар боши, ам як 200 чанд ё 300 километри то Истриский района. хай ака, намедони ягон таксие ки шинос боша ака биё мана бара. Ман хеле ақл намегира Яндекс ё ин хали коро акаҷон наметону. охи айҷа бауҷар ака намедонам ҳеҷ кам ака. мо такси дорем ака ки мақсад клиент аэропорт мебара у хеле мақсад намедонам. Не майл ака, ман агира пештон равам ҳамин билета гирифтаним ака. Мақсад агар ки боша ака иҷода бо навоти гав зади бригадир ки кор неста, мақсад гире отпуск нависи ака вай шава, ҳамта барои навшан билета адаст шумо гирам ака. Рост ман аэропорт барам ака, платид мекунам, пулша метем. Такси ака моз бест аку я занг бизанам моз биям. хоб ака, жда доримтон ака. ин бародаро, ин мошеннике ки мақсад ҳозир вай карсем, яъне мо худ шава гирифтеса ки ака ин борис. оли бо ин ака бояд занг зана ака. салому алейкум акаҷон. созен хубен акаҷон.
акаҷон мо як группа як номер ёфтем, ай группаи телеграм бошад, як номер гирифтем, дар як организация кор мекунем дар городи Шолкова. Акаҷон ҳамҷа якта нависонад ки авиабилет ҳамехе гуфта мо билет гирифтем, арзон гуфтан, назар аз дигар ҷоҳо ин арзон гуфтан ака гирифтем. ҳамҷа аксарияти бародаро буданд, мисол гирем хела тахминан дар шумо мегӯям ака 30 кас 40 кас билет а як кас гирифтем. даже будак дар ҷое ки бародаро ки зану гудакошон хати хеса рафта гудакое ки майда гудакое ки майда калон буд ака рафтан рӯзи шанбе бояд мепаридан ба гуфти ӯ билетфурӯш аэропорт Жуковский рафтан ин билетҳо ҳамаш фаршӣ биромад акаҷон. масъала ҳамин машини ка ака медидем мисол гирем ҳамҷада тахминан набоша ака ина дар дигар ҷо билети хел буд ин 5000 8000 9000 гуфт ҳар намуд гуфт ака гирифтем. мисол гирем мо аэропорт рафтем ака аэропорт гуфт ки ин билетотон фаршӣ бияй ака тахминан ҳамҷа набоша бародарот қариб 200 чанд ҳазор ака тахминан ман мегӯям ака пулош наам хе сарф кардану ҳамун машини фирев кар ака. ҳамина илтимос ҳамаи шумо бародарон ҳамина хоҳиш шумо ҳамина ки ҳамин бародар ҳамин одами машини ка ёфтан накур ака як чора шабине илтимос акаҷон алло ҳамаи шумо нигаҳбон боша розӣ боша худованд шумо ака. барои ин хотир дӯстони азиз ма танқид намекунем дигар билетфурӯшҳоро, лекин таъкид мекунем шуморо ки билет мегирен аз нафарое бигирен ки 4 кас 5 кас ва ӯро мешиноса 1-2 сол аст ки ба ин кор сару кор карда истодаанд ва ба дили пур аз амоно билет бигирен. аз нафарое билет бигирен ки дар баробари билет фурӯхтан совести худшона дар чӣ мегӯянд уровни риск мондагианд. як гап мешава обрӯи ва ё паст мешава, як гап мешава оно ҷавоб мегӯянд. айхали ай телекадом телеграм группа ёфтааст як телеграм группа пайдо кардагӣ мардуми ислом вақте мебинанд ягон ҷо арзон дигар намесанҷанд фикр намекунанд аксарият ако ҳама негӯ ҳатто як организация 30-40 нафар ақаллан 1-2 нафар гирад аввал равад билети арзон чӣ мешавад ҳеҷ ки фикр намекунад қариб 200 чанд ҳазор 300 ҳазор ҷо пул гузарондагӣ. хостам ҳамин чиза ба шумо расонам дӯстони азиз эҳтиёт шавед на танҳо билет ҳар чизе ки мехаред дар ҳамин ҳар куҷое ки набошад вақтҳои пештар буд ки бачаҳои моро фиреб мекарданд дар интернет телефон мефурӯхтанд бебин ки ягон намуди ҳамин префаратору ягон чизо арзон дар магазин агар бошад 5-7 ҳазор 1,5-2 ҳазор рубли дар магазин бошад агар 30 ҳазор 18-19 ҳазор рубли через интернет баъд равон мекарданд як коробка болту гайка ё ин ки ба ҷои телефон равон мекарданд дар коробка якта собуни зард дории давлени равон мекарданд. ҳамин издиватса мекарданд. вақте ки арзон шид бояд шумо самниватса карда таги вая кофтанатон дар кор. ҳоло ягон мушкилӣ надорад барои проверка кардан. ҳамун интернет магазинро мегиред яндекс ё дар гугл номашро менависед отзиви тамом медоред дар бораи отзиви мардум нависед дар ягон вконтакте дар ягон ҷо мардум вақти фиред мехӯранд менависанд баъдан дар таги ҳамун мардум яъни фикрҳои худашонро менависанд ҳаминро мехонед хулосаатонро мебароред тамом. яъне компанияҳое ки фиребгӯ ҳастанд официально телефон урусҳо ҳастанд ва ё аллакай чандин нафарро фиреб кардагӣ ҳастанд ва репутатсияи онҳо аллакай дар интернет ҷазир аст. танҳо шумо кофта ёфта метавонед онҳоро. лекин ин билетфурӯшҳоро чӣ хел меёбанд ин группаҳо о дар ягон ҷо отзив надоранд. барои камтар эҳтиёт шудан дар кор. реально билетфурӯшҳое ҳастанд ки ҳамин моро мегӯянд билет чанд сумая ага касаи моро допустим мебинем ки 8900 допустим мега 7400 мегӯянд чӣ хел дар як ҷо 5000 дар ақли ман намеояд. мо 5000 барои худман харида наметавонам. ма чӣ хел вай мефурӯхта буда ай кадом ҳисоб фоида мегирифта буда вай чӣ худаш 4000 мехара билети 5000 фурӯхтаиста бояд автоматик ақли любой синфи 5-6 мегирад ки чото не то здесь. барои ҳамин дӯстои азиз эҳтиёт шавед. ман аз 40 нафар саргардон дар аэропорт Жуковский ягон кас дарди ёро давом намекунад.